ва салому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарем. Бо маем аэропорти Внуковада ва мақсади видео чие ки дар як видео агар тамошо карда бошен гуфтагием ки мисол кадом одаме ки граница перескад мекунад, як номри бародарам монда будем ки мисол мошин қати мебарам мебиёрад. ҳозир бигем самолёт қати туда абрад на 20-25 ҳазор то дастрочни 35-40 ҳазор меғалта. А мошин қати одамое ки рӯй кардем рафтан омадан бигем ки 7,5-8 ҳазор. Як рӯз, ду рӯз, се рӯз мекашад, зато бо пул фоида мемона. Бо номрои ҳамон бародара дар комментария мемонам. Бисёриҳо хоҳиш карда буданд ки мисол ҳамон одамое ки мераванд меоянд мисол ҳаваё як сиёнка як видео рӯй кунанд, штобе ки охири видео дамон рӯйм кардаган иншаллоҳ баъди гапзанӣ мемонам ки ҳамашон мигратсионкаи нав гирифтаган. Мисол баъзеҳо мегӯянд ки проблема дорем ё ки баъзеҳо метарсанд ки медароем аюз вообще мебароем даромадан намемонанд. Мақсад ҳамон номрое ки дар комментария мемонам барои граница перескад кунӣ мебарам мебиёрам 100%. Мақсад ҳозир ҳамон видеоро барои чӣ мемонам ки мақсад одами надёжне ба дили пир метоне ки бирен. Гуфта будма ай метро Люблино ҳар рӯз як мошини рафта омадаестай ва ҳама вақта бо худмона реклама мекунем. Номерон дар ин ҷа ҳастай барои билет ки ҷой ба ки ҷой боша метоне занг бизане, нарх наоша пирсе ва агар ки прямой занг заде ҷавоб дода натонистем WhatsApp да менависем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. Билета паспорта рӯй мекунем, пула рӯй мекунем, билета оформид мекунем, тичене як саат рӯй мекунем ва бародарум ҷавоб метиҳад. Бе ташвиш 56 93 номрое ки ай ҳами аввали видеомон то ҳозира ай хидмонай ба дили пир боқӣ паноҳи Аллоҳ ҳами яллае ки аётон намеброре мода барори кор боше. Салому алейкум бародаро. Айна мо ҳамон компания акай маъруф граница. Камер нет. Рӯзи 18 рафтем, на рӯз 19 соат 19:10 ина уже Москвада расидем. Қирғизистон ва Қазоқистон чи граница рафтем. Ина бачо ҳама иммигратсион кошон 19 нормал беста. Ина 19 нолав. Бо бас дигари таншонте. Ина. Камера на полосу. Ограничение 80. Печат, чорта печат. Бачо, эй, нау қафоги уна. Иммигратсион канадош, бе иммигратсион ка гузаронданаш главни штраф бояд надошта боши, тамом. Штраф набоша, иншолло ки хали ҷавоб мебаранд меорантон. Ина мо расидем соқ саломат. Ина мошин комфорта Galaxy чотки дар рӯз кашида мерай меой. Тағои чӣ рафта омадӣ? 100%. Ина тағои, ина карочи бачаҳама давол ина. Боқӣ дар амони худо бошед.